اینا وقت داریم وقت. این چی کوچه جهان؟ این کالخوز لنینگراد یکم عدلنش. اینا حال رایون. صبح بخیر و همه مردم تاجیک. امروز ما در خدی شهر میشه که ناحیه وخش ها. ناحیه وخش با قربی شهر میشه ول نصیب باشه. میزنیم میریم طرفی شهرتوز بشکن. امروز یک ساعته در خدمت ما این ماشینه. یک ساعته بعد یک ساعت بود ماشین حالش میکنیم. میشه طرف ایسته افچین رو طولی چه مالی؟ ماری باش کوی بلندی چیه؟ تلویزیون تمومی نمید حور همه زنده بگوزی میرم اونجا بنا گیریم برمه یا بسم الله اینجا بردارن عزیز منزلگاه هست انشالله نصیب نداریم در اخنه دوم بکنیم بعد میریم انشالله منزلگاهی ناحیه بخش مزاری کی؟ خوجا گلگون برادران عزیز در حق همین مردمی که در اینجا خوابیده است در خانه دعا کنیم انشالله. کدومی ای وقت شاید در همین منزلگاه نه دیگر رو میگه ما را مامامون خوب اشتری بود تاقا سه کس بودن که اختیار دارم تیم اومد هایی اوشتایم اوچام بینه اوچام گده که بگی آجی خواهی این خیلی تاقا کلانتر یکی طولار جانت ما چی میدن بخشمان داره ربنا آتینا حسنة فی الآخرة حسنة قنا عذاب النار صلی الله تعالی خالق محمد المؤمنین رسول الله اجمعین ایسا این برادران عزیز همه وقت داغو باشین گرچه در راه دور هستین اما برای شما های منزلگاه را نوار میکنیم پرتیم که یکی از مقصد برادران شما رفیقان شما پدر و مادران بیبی شما در اینجا خوابیده است. دوستان عزیز بهترین میشود که میدونیم در وقتی کوید 19 اومدن نمیتونیم ایسا بیره ها محکم بودن درشون در کرد نماز خونیم دعا کنیم انشاءالله نماز در وقت هستیم. پری مخروش دیدن جای هم پری مخروش جهان سومون ها سومون سلام علیکم. این ما در وخشیم در ناحیه وخشیم. این خونه سومون دو در جهان نه جهان سومون ول خونه
хай бигем маҳалла мегам қишлоқ Хона хуна қишлоқи. қишлоқӣ инаи агароткунӣ инаи парникшонол мере мебинем парникда чика мо хеш табормон ҳамаш дар ҳамин қишлоқа бувар ки бисёр вақт ҳамин назди худованд давом мекунем ки худованд ҳамин қишлоқ хеш табор монда агар дар шаҳр чӣ кор мекунем замина ба чӣ пурвел мекунем трактор медури онҷа ҷуфт мекунам и парника и ов дора худаш моҳӣ дора сомон ба пурагӣ сёмка мекунем хонаи сомона ки бубинайна дар ноҳияи вахш тӯли як солаем бародар дар россияи хона кадаина якаш ба ёрдами инаи якаш хонаш кадан бечора ҳамин хона дидагӣ неста айдрон наомада обша багараш фундам шоха инам хеле чӣ кор кунем ки ҳисоби тари хонаи баландошунаи дуэтажа сеэтажа мешавад чӣ кор мекунам чӣ кор кеса сомон чӣ кор дора давҷа чӣ нақл намекунам ва худо молодец бародаро ба як мошинча кини ҳисоби тари хонаша чӣ мефура фақат ай пули хича ё ки хитонам дабарит кардем фақат пули хича ина вай тараф бо хона дора хай ошава ҳамин худованд баракатия семечка фурӯшӣ ҳам мешава худованд баракатия инҷа бо подвал мешава ё ки ҷо бассейн мекунем шумо бо гуфтум бассейн мекунем ё овоз мекунем ина бардар ин хона ба чандан чанд ка расход шида инҷа мисол примерно чанд ҳазор доллар расход шида ё чанд ҳазор сомон чанд ҳазор сомон ин кришаша ама хеле чие ина ҷамоати рӯдакии колхози Ленинград якум адлени ина бародаро олава ин территория маркази савдои парвез ина бародаро як команда ҷамъ шидем дар дарини вахшем ина қати абдусабур мо дар шаҳри душанбе зиндагонӣ мекунем не ки ҳозир вахш даем салом алейкум ба мардуми вахш ҳамаён бачаҳое ки дар ғарбӣ қарор доранд ҳамо ҳамҷо даем зинда бошем худо нигаҳбонтон бошад ба хотири шумо ҳамин бародаро дар хизмати мо меем ҳамин вахш дар хизмат тағай шер касе бишносад ина бародаро мо райони вахша ба пурагӣ навбардорӣ мекунем барои шумо дӯстони азиз шумо фақат лайка ба шатар занед ина бародаро шустушӯи нақлиётҳо ина дар вахш омадем бо ҳамҷа ҷои мошиншӯям аст ина бародаро кинотеатри вахш ина иҷа остановкатуна курговой вахш ҳами глобус иҷа ба ин раҳ ба 4 қисм ба куҷо тақсим мешава ба куҷо уҷо да ҳами курговой шарша да ҳама ҷо 4 ҳамеша да ҷо шумо 6 бародарони азиз мо дар курговои шашраҳаи вахшаем ина дӯстони азиз 4 тарафша сёмка мекунем шашум раҳша не инаҷо тарафи кинотеатр шуда ба пурагӣ дар ини райони вахша мегардем наворбардорӣ мекунем дӯстони азиз навора то охира тамошо кунем
یا داروخونه چه اوجا؟ داو تارا نوروزی تون داوم چه میشه؟ شوری تاجوی ناو ها؟ ناوش کدگن یو کن вообще там здание ناو ساختگن شوری تاجوی ناو میگین ها؟ بزرگ اوجا اوه همیش فاسون اینجا کوچه عبدالواهب خلیقov بینوی نو با چیده ایستاده است اینجا با نوروزی بوده ها این نوروزی برادرها بیا نوروزی تماشا کنیم در وقت نوروزی اونجا سالک دمایده بیشتر مقصد دنیا موشود جای جا؟ اینجا پلاشتن و یه وقت کسی که بدونه سنتر ده مقصدی عبودیو را بینید بایرق تشکیل نیره ناو بایرق ها؟ این همی ختمو واردیم که و همی مردم ها بگوی که ما دکجویم همه دمای میگن کجا دایی من همی بخش دایم ای مرا بکنی در یوتیوب میبینی کدن همی سنبوی ها بگم میگه چه دایم نه شا بایرق کن با درجهش کلون هایی دیگه پیش دیدش نمیشه دروزی باده کمیته اجرایی نه اطرافش برادرها ما در سنتری همین خیلی وقت هستیم نه پیش بایرقش نه دوستانی عزیز سلامت باشین گازم تاقه اگم چی؟ من برد سمانک میمونم مهمان از شهر کولوب از улица میشه سینو کوچه سینو اسمو پاسیوکا سینو کوچه تون چیه؟ پاسیوکا سینو کوچه سینو خونه سینو دو باشیم 102 خونه ما 102 بود خون نه برادران عزیز وقتی که تماشا میین با اینجا جای اسکامینکوی خیلی برای شیشتن است برای نشستن خیلی شروع کردگان توزه و زوده یک جو؟ اوه یکی او شب دگن شیشتن همیشه تره اینا با درنی مثال پیش بایرق با کافه بدن کافه خیلی خورم بوده دومش نیلوفر باز مدره میبینیم کچی داره نیلوفر کافه نیلوفر این عبدو صبور قطعی ما میبینن در این کافه چه خیلی برش کرد باشه دوستان بتا زندگانی میکنه همه زندگانی میکنه بله او پایده استم فانتان های خوجا اینا باید دارن چه خیلی بیرون تماش کنم بشنیم بیرون تماش میکنیم اینجا جای دستی شویش برادران عزیز سلام با همه شما گوش میکنیم آواز فانتان ناحیه رخش رو شکل زندگی نیلوفر در ناحیه وحش خیلی فانتان های زیاد دیده می شود نه تنها در نزد حکومت بلکه در تمام گوشه و کنار دوستان من خیلی میدونم که شما در غریبی هم باشید میخواهید وطن رو گر رسمش باشد یا نوارش میخواهید ببینید با همین خاطر دوستان عزیز ما امروز آمدیم با خود ناحیه وحش برای به خاطر برادرانی که در غریبی هستند و نوارهای ما رو بسیار تماشا میکنن و وطن رو یاد میکنن با همین خاطر دوستان عزیز ما آمدیم که همینجا رو با پورگی به نوار گیریم و پیشکش شما کنیم دوستان عزیز دوستان عزیز حاضر ما در نزد حکومت در سنتر مرکزی وحش هستیم من حکومتش از این طرف دوستان عزیز و رو پرویش باز هست دیگر بینوها دیده می شود
дӯстони азиз, ҳозир мо ба тарафи поён мерем. Мана Амонатбанк то охира рафта наворбардорӣ мекунем ва пешкаши шумо хоҳем кард. Бо мо бошед, наворҳоро то охира тамошо кунед. Наворҳоро то охира тамошо кунед, балки ин наворҳо ба хотири шумо гирифта шудааст. дӯстони ман, наворҳо ба хотири шумо бародароне ки аз ноҳияи Рашт ҳастем, аз ноҳияи Вахш ҳастем, ба хотири шумо ҳамин наворҳо гирифта мешаванд. Инҷа чораҳаша бародарони азиз, дар Вахш бисёр чораҳа ва шашроҳо дида мешавад. дар ин ҷо маркази хизматрасонии Тисел ва Зетомобайл яъне Билайн дида мешавад, ки дар ин бино аст, дар назди чораҳа ва Амонатбанк аст. Дар ин ҷо мағозаи тиҷоратии Умед дида мешавад. мана дӯстони азиз, бо диққат тамошо кунед. мо ин ҷоро ба пуррагӣ ба навор мегирем, то ки шумо ба пуррагӣ ин ҷоро тамошо кунед. райони Вахш на он қадар калон аст, то ки мо натавонем ба пуррагӣ ба навор гирем. барои мо ҳамагӣ 10 дақиқа дар кор аст, ки районро ба пуррагӣ аз ин тараф ва аз он тараф наворбардорӣ кунем. дӯстони азиз, барои ҳамин 10 минути худро дареғ надошта ин наворҳоро то охира тамошо кунед. дӯстони ман, худо нигаҳбон тамоша, мо бо шумо ҳастем. бисёр вақт мо дар ҳар ноҳияҳо як чиро мебинем ва эрод мегирем, то ки дар оянда бо ислоҳ шаванд. дар ноҳияи Вахш мо тозагиро, бисёртар тозагиро ба назар гирифтем, ки хеле ва хеле дар ин ҷо тозагӣ дида мешавад. аз ин ҷиҳат мо хурсанд ҳастем ва гуфтанӣ ҳастем, ки ташаккури зиёд ба агроном мегӯям, ё ки ба раиси ноҳия мегӯям, ба сардори ҳамин кӯчаҳо мегӯям. хеле миннатдории худро мерасонам, ки саҳар барвақт, чунки ки шумо медонед, ман саҳар барвақт дар ин ҷо баромада наворбардорӣ мекунам, то ки ба баъзе одамо халал нарасонам. аз ҳамин ҳисоб дӯстони азиз, тозагиро дар саҳар барвақт дида мешавад ва баҳод гузорӣ саҳар барвақт дода мешавад. ҳайна кушоиш кор, баҳрори кор, худованд ҳаматона ба қуллаҳои баланд расонаву дуо мекунем, ки худованд бахшандаи меҳрубон хонаи насиби хонаи худ гардонад. ҳоҷӣ шенаматон, ина бародаро, мо ай сартарошхонаи Вахш биромем, ба кора дидем, чотка кардем. ина бародаро, раҳмат барои хизматашон, худованд ба кушоиши кор барои коршон тия. дӯстони азиз, ин ҳамин қадар ҳамин охираш дар ҳамин ҷа ҷамъ мешава, ба анҷом мерасад. далчи шакка барои мо шумо ба фикр мекунем, ки қадар интерес нест, ана мегзарем ба ӯ пара, аз ин пара ба ӯ пара мегзарем, бо аз ӯ пара ба ин пара ба пуррагӣ наворбардорӣ мекунем ва пешкаш шумо хоҳем кард. дӯстони азиз, ин аст ноҳияи Вахш. маркази баҳор хизматрасонӣ дар ноҳияи Вахш аст. наздишта якта фонтани калон гузошта шудааст. бениҳоят фонтани калони шудааст, ки ҳозир кор накардааст. мудофаъ мавдум кор кардааст. ина дӯстони азиз, дар ин ҷо бо бозорча доранд, ки мо ба дар ини бозорча намедонем, аз ҳисобе ки занакон дар он ҷо кор мекунанд ва намехоҳем, ки лицои занакон дар камера биёянд. дӯстони азиз, дар ин ҷо таксиҳои савхози Вахш хеле бисёр ҳастанд ва аз ин ҷо ба тамоми минтақаҳо мераванд. ина душанбе ҳам ҳаст бародаро, якшо нашуд мошин дар ин ҷо проблема нест. баъзе ҷоҳо да меравем, мақсад наметонем мошин ёфта, дар ин ҷо без проблема тамоми намуди мошин дар ҳамин чораҳа ҳаст. бародароне ки дар шаҳри Екатеринбург кор мекунанд, парикмахер, он бародароне ки кор мекунанд, мо якум парикмахер дорем, дуюм парикмахерш ина дар боло аст. дар худи ҳамин ноҳияи Вахш се ҷои сарпаскунӣ аст. дуташ ба фикрам дар дуюм этаж хато накунам, якта иҷа, якта ӯпара, якташ дар якум этаж, ки ака Искандар ҳозир онҷа кор кистам. дӯстони азиз, ина ба фикрам, ки 10 минут нашуда, аллакай ман ай центр ба ӯ тарафа рафтам, аз он тараф ба ин ҷо мо. ин ҳамин марказ ай центриш майдатар айда, дар муддати 10 минут
ва сурати баланд метавонем ки ба пуррагии даруни района тамошо кунем. Ина дӯстони азиз ба назди Амонатбанк мерем. ина чихе ки дестем салатҳо ба хушбугӣ пӯшонда шудааст ки гарду чанг нашавад. ина дӯстони азиз Амонатбанк чорраҳа тарафи иса тарафи уса бозорча назди Амонатбанк. ина светофоршон пеши худ мегзарем. неки ҳамин паримахрош конкрет нақшу кор мекунам. дар ҳамун Екатеринбургам мо ҳам дуи мерем дар бародарои тоҷик моҳи салмона пас мекунем. ана дами вақт шамомем бисёр ҷо да гаштем вақт чота дилмон каши дар ин бародаро бо рафтем кантовка задем. ҳай худо нигаҳбон томоша бародарони азиз ина мардуми вахш навора то охира тамошо кунем оли наворҳои мо буд нашуда. мара адрес ман нишон дод мегам иди ҷавон ягон ки гап зан. салому алайкум ба мардуми ғариб. ҳамаи мо одамое ки дар ғарибӣ қарор дорем. мо айноияи вахшем, зинда бошем ҳама вақт. чӣ хизмати бошад тарафҳои мода зам занем. ина вахш хел навигариҳоя мақсад. хо мегӯянд ки шумо куҷоем вахш шумо инам тарея. вахш яъне ки вилояти хатлон ай 20 километр аз Қурғунтепа дуртар ай мақсад аз шаҳри Қурғунтепа. ҷои тамошош агар ҷои тамошош интерес на далчи нигоҳ ку мерен да далчи тамошо кадан бигирен мебинен мақсад чия навигариҳои вахшам мебинен ҳамаша. саломот бошед. бародаро инаи пеши пишти площадка де мақсад касе ай вақт хуш намедонад ҷа усто Ҳусейн қати усто Мирзоалӣ боз медоем мебинем чӣ қиса. салом алейкум. со саломатиё зиндагиё усто соз. салом алейкум ба мардуми дур аз ватан ғарибӣ. салом ба ҳаматон. ин Мирзоалӣ усто ай мақсад каси бибин устои телефон дигари Ҳусейн яъне ки усто мақсад каси телефонош байрон чи марҳамат площадка мақсад нам устои нормалия мақсад соза мефаҳмдаги биёем бо телефони беҳу дар кор шид пеши Мирзоалӣ биёем алик малик пеши алик малик любой чӣ мева метатон обод бошед мардуми ғариб обод бошед худона эҳтиёт кунед худо нигаҳбон боша. раҳмат бародар. саломат бош. дӯстони азиз дар ҳақиқат чӣ хеле ки шумо дидем мо дар ҳамин площадка мегӯянд яъне маркази ҳаминҷа мегӯянд қати Абдусабурҷон. ина Абдусабурҷони мо дар шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунем. мо аз шаҳри Душанбе зиндагонӣ мекунем. мо аз шаҳри Душанбе зиндагӣ мекунем. дар ҳаминҷа бародаро дар ҳамин чӣ хеле ки дестем бари як ошхона ҳаст. ошхона ва дукони дӯзондагии Нилуфар аст ки дар ҳамин охири ҳамин ҷо шумо чӣ хеле дидед усто аст устои телефон. мабодо хай дар шаҳрҳои гуфти гапҳо дар ватан ё кортон меғалта аз шаҳри ғарибӣ меем марҳамат бием ба ҳамин усто муроҷиат кунем. ки ҳамин ки парина ки маълим ҳамиҷа неҷа прокуратураи вахш на бародаро дару параш вахши зарнисор будааст. инаи пара дӯстони ман дар ҷо китобхонаи бачагонаи ноҳияи вахш бим этаж мебурой китобхон мехонем. инаҷа идораи букмекериам дошта. ина кадоме ки мақсад бо хоҳиши инаҷа таҳидбанк маркази хидматрасонии бонкӣ. дӯстони ман ина мо дар вахш ҳастем боз дуюмбора бозорчаи кӯҳнаи пешина шайда бозорча бародаро инҷа бозорчаи пештара ки аксари бародар ай вахшай маълумот дора. мо маълумоти пурра надорем дар бораи маркази ноҳияи вахш ба ҳамин хотир ин бародара ҳамчун як гид дар мо хизмат карда истодааст. инҷа дару тирезаи пластикӣ наистагиай хайм хеле я бинои навш мегем. онҷа агроинвестбанк будааст ай пара. бародаро хабари нав дар вахш дискотека будаин инҷа ҷои моди бо бар будаин чанд аст 3-4 та дискотека будаин бародаро дар вахш шустушӯи мошинҳоам будаин дар инҷа. ина отдели милитсияи ноҳияи вахш бародарони азиз
ана қариб ки мо ноҳияра ӯзиялакай центриш ба фикрам ки тамом шудеста. Шояд ки як 10 метри дига монда бошад ки центриш тамом шуда. Дигариш суд буда ишон номаълум аналистаги ҷод надора. Ай пашадара я бача чим дора? Инҷа стройматериал, магазини стройматериал. Пеш аз район буромадан бародаро тамом маҳсулотҳо дар инҷо дида мешавад. Мана магазин. Магазини Азамат, Султони Кабир. Филиали Султони Кабир. Инҷа чалак мегем ку? Чалак? Чагдон. Хай да мо да ғарм сӯ гаштагем, чалакш мегам. Я бародаро. Чагдонро танур мегам, чагдон мегам. Чалакш мегам инаме. Салом ба ҳама бародароне ки моро тамошо мекунанд. Дорогие друзья, всем привет. Кто хочет смотреть наша страна, я представляю Таджикистана. Я из Екатеринбурга. Специально приехал делать репортаж, съемка для вас. Сейчас мы находимся в шаҳраки Вахш. Чилки шумо дидесем бародарони азиз, мо дар Вахш ҳастем. Дорогие друзья, можете смотреть полный видео отсюда. Мы начинаем съемка полностью района, будем снимать, Рашский района будем снимать и выкладывать в YouTube, чтобы вы видели. Салам алейкум. Достони азиз, Вахш. аз ҳамин ҷо сар мешавад. Салом алейкум бародарони азиз, ҳама каса хуш омадин. ҳозир мо дар Вахш ҳастем. иси нигаҳ кунед, ина Вахш, ноҳияи Хатлон. имрӯз омадаем ба шумо наворбардорӣ кунем. тамоми наворро ба пуррагӣ дар канали Я Таҷик Самбои ТВ Екатеринбург мебинед. Салом алейкум ба ҳамаи шумо бародарони азиз. Бародарони азиз, ҳама каса хуш омадед. мо дар ноҳияи Вахш ҳастем. дӯстони азиз, мехоҳем ба пуррагӣ ин ҷоро наворбардорӣ кунем, то ки шумо дар ғарибӣ ҳам бошед ин наворҳоро ба пуррагӣ тамошо кунед. дӯстони азиз, наворро ба пуррагиш дар канали Я Таҷик Самбои ТВ Екатеринбург дар YouTube дида мешавад.